давоми хониши бадеии романи мавҷи муқтадир. зимистон наздик бошад ҳам ҳаво ҳанӯз гарм буд. чоштгоҳ ки шуд, ба бинокорон корҷомаҳояшон вазнинӣ мекард. корҷомаҳоро кашида яксу монда бо як қабат курта кор мекарданд. як рӯз пирамарди лоғари ришсафеде ки дар паҳлӯи Пулод кор мекард, дасташро ба пешонааш лапар карда гузошту ба осмон нигариста норозиёна гуфт: ҳаво вайрон мешавад, бӯи барф меояд. дар осмон абрпораҳо пайдо ва ҳаво тира шуд. бегоҳӣ якбора сард шуда борон рехт. борон сахт наомад. аз аввал майда борид, лекин агар одам дар зери ин гуна борон каме меистод, намӣ то мағзи устухонаш мегузашт. кӯталҳои хок, ки одамон аз дохили канал бароварда партофта буданд, ҳамчун нони дар об тар карда мулоим буданд. саҳарӣ бо вуҷуди бад будани ҳаво аҳлона ба кор баромаданд. боронро ваҷҳ оварда кори сохтмонро қатъ кардан намехостанд. Пулод ҳам ба гапи Халилбобо, ки ту на барои беҳтар буд мегуфт, гӯш накарда, дар қатори дигарон ба кор баромад. осмонро абрҳои тираи ғамангез фаро гирифта, борони маҳин мерехту мерехт. ҳаво намӣ ва рутубатро ҳамчун исфанҷ ҷабида буд. ба замиин шамол ҳам вазида, гӯё девонавор мерақсид. боронро паронида мебурд. вақте ки бод боронро ба тарафи канал меовард, бинокорон чашм кушода наметавонистанд. борон бо шиддат омада ба сару рӯи одамон мезад. дар ҳамин ҳолат ҳам бинокорон корро қатъ намекарданд. либосҳояшон тар шуда, борон мечакид. ҳамин ки боду борон андак ором меёфт, ҳатто ҳаво гармӣ мекард, кор авҷ мегирифт. хок лой шуда буд, ҳамчун кафки собун меғеҷид, ба бел мечаспид. колхозчиён аз зарби кор арақ карда буданд. аксарият либоси таршудаашонро кашида ба як тараф андохтанд. Пулод низ луч чак шуд. пушташ гоҳ гарм мешуд ва ба нохост аз сардии бороне ки бод меовард, баданаш ях карда сих мезад, ки ин барои Пулод оқибати бад дошт. вақте ки вай аз кор ба заминкан баргашт, аз баданаш гӯё оташ мехест. Халилбобо, ки хотираш аз Пулод ноҷам, аз пасаш меомад, чой дам карда оварда гарм гарм нӯшонид. Пулод як-ду пиёла чойро нӯшида ба ҷойгаҳ даромада буд, ки баданаш сард шуда ларза гирифт. устухонҳояш зириқоззанон гӯё ки майда-майда шуда бошанд, ба дард омаданд. баъди андак гузаштан ҳамёза кашид, сонӣ дасту пояшро ғундошта, ғунча шуда ба нолидан сар кард. тамоми баданаш чунон сард шуда рафт, ки дандонҳояш бо ҳам нарасида, шароқоззанон садо медоданд ва беист меларзид. ниҳоят ба сардӣ тоб наоварда, сарашро бо курпа печонид. андаке нагузашта чунон ҳис кард, ки гӯё ӯро ба печка ҷо карда бошанд. тоқаташ тоқ шуда, курпаро аз болояш дур карду боз аз нав ларзидан гирифт. он шабро вай бо азоби сахт рӯз кард. аз дард на хобида тавонисту на бедор нишаста. саҳарӣ мижгонҳои ба ҳам часпидааш ва чашмони беҳолу мадорашро ба зур кушода, аз беҳоливу бемадорӣ дилаш пур шуда гиристанаш омад. аз ҷо бархостан кӯшиш кард, аммо чашмонаш ба нигоҳи Халилбобо бархӯрд, ки дар паҳлӯяш тамоми шаб дар назди вай чашм напӯшида баромада буд. писарам, ба ту чӣ шуд? тамоми шаб дар оташи таб сӯхта баромадӣ. нахот касал шуда бошӣ. ман ҳозир, гуфт Пулод бо овози хаста ва ҳамон дам сар ба болишти ғиҷимшуда партофт. хоб кун писарам, хоб кун. пирамард
дасташро ба пешонаи Пулод гузошт. Ана ин ноомади кор. Худи курра бар ин тасфидаӣ. Ту хоб кун наҷунбида, ман ҳозир духтурро даъват мекунам. Амак, гуфт Пулод бо оҳанги илтиҷо, шумо ба духтур мабудо сил будани маро нагӯед. Илтимос мекунам. Нагӯям намешавад, писарам. Гуфтанам дуруст. духтуре ки Халилбобо аз минтақаи ҳамсоят даъват карда омад, дар бораи касали сили Пулод ба гапҳои маҷмали ӯ аҳамият надода, бо кори худ машғул шуд. синни духтур ҳам мисли харсангҳои ҳамин ҷо пир буда, аз боиси тамоми шаб миҷа напӯшидан, аз чашмонаш об меомад. борон ва боди дирӯза ба ҷуз Пулод бисёр касонро аз пой афтонида буд, ки духтури пир шаб то рӯз одамони сармохӯрдаро дорую дармон карда буд. вай гуфт, ки Пулод ҳам сармо хӯрдааст. баъд як хел доруе дода фармуд, ки худро гарм печонида хобад. зуд зуд чой гарм нӯшад. дар вақти муоинаи Пулод духтурро ҳам қариб хоб бурда буд. Пулод аз ҳарорат ҳазён мегуфту дар байн боз ба духтур дилашам месӯхт. эҳтимол вай тамоми шаб дар ҳифзи саломатии одамон якпоя истода бошад. баъди рафтани духтур, Халилбобо боз як курпаи дигар оварда болои Пулодро сахт печонида пӯшиду худаш куҷое рафт. аз байн чанд дақиқа нагузашта баҳор омад, ки ӯ дар ҳаяҷон монда буд. вай то бегоҳӣ дар назди ӯ нишаст. бемор баҳорро гоҳо медиду, гоҳо не. аммо аз як худи фикри он, ки баҳор дар ин ҷо дар паҳлӯяш, вай ором гирифта мехобид. баҳор аз Пулод чашм наканда менишаст. ба сари вай чӣ хаёлҳои яке аз дигаре даҳшатноктар меомаданд. аз ин хаёлҳои хавотиромез худи ӯ низ коҳида буд. бегоҳӣ Халилбобо асал ёфта оварда ба Пулод, ки нав андак чашмонашро кушода буд, асалчой нӯшонид. баъди ин Пулод боз аз ҳуш рафт. оҳангари пир ба духтараш ҷавоб доду тамоми шаб миҷа напӯшида дар сари болини Пулод нишаст, ки мабодо арақ карда курпаро аз болояш гирифта партояд. ҳар замон арақи пешонаашро пок карда даст расонида медид. гоҳо аз тарс пойҳои ӯро дошта медид ва мемолид. шабро рӯз карду саҳарӣ Пулод худро сабук ҳис карда чашмонашро кушод. Халилбобо зиёда аз он метарсид, ки бо ин сармо хӯрдани касалии вай хуруҷ мекунад. хушбахтона аҳволи Пулод беҳтар шуд. қувваи ҷавонӣ ғалаба кард ва ё эҳтимол ҳисси ғамхории Халилбобо ва баҳор ёрӣ расониданд. ба ҳар ҳол дар рӯзи сеюм Пулод худро беҳтар ҳис кард, лекин ҳанӯз ҳеҷ дармоне надошт. ҳамин ки аз ҷой мехест, чашмонашро сиёҳӣ пахш мекард. вале хушбахтона иштиҳояш кушода шуда буд, ки Халиламаки аз ин ҳолати ӯ хурсанд ба вай дам ба дам оши палав мехӯронид. на аз он оше мехӯронд, ки вай бо Анвар дар ошхона хӯрда буданд. аммо Пулод ҳанӯз қуввати муҳокимаронӣ надошт, ки аз куҷо ин қадар оши ширин овардани оҳангарро пурсад. вақте ки саломатии Пулод беҳтар шуду ба ҳавои тоза баромада нишастанаш рухсат доданд, ӯ аввалин бор ончеро, ки пештар ба сабаби аз ҳад зиёд ба кор дода шуданаш надида ва диққат надода буд, дид ва пай бурд. вай ҳис кард, ки ҳамқишлоқиёнаш дар чӣ гуна шароити тоқатнопазир зиндагӣ ва кор мекарданд. онҳо на ба ҳузур истироҳат мекарданд ва на шабҳо гарм хобида метавонистанд. онҳое, ки аз хонаашон курпа наоварда буданд, ҷойи хобашон
рӯи бурё ва хасу хушок буд. заминканҳои торик ва заҳ пур аз одам буданд. аз ҳавои дам нафас кашидан душвор мешуд. дарҳоро маҳкам мебастанд, ки мабодо ҳавои гарми заминкан баромада равад. ҳавои заминкан фақат шабҳо аз нафаскашии одамон гарм мегашт. ба гарм кардани печкаҳо ҳезум набуд. махсумча дар тирамоҳ ғами зимистонро нахӯрдааст. вақте ки аз ӯ ҳезум талаб мекарданд, беалов ҳам зиндагӣ мегузарад. солдатҳо дар фронт зери осмони кушод мехобанд, мегуфту бепарвоёна даст меафшонд. дар он рӯзҳое ки Пӯлод навака қувват меёфт, дар минтақаи кори онҳо воқеаи нохуш рӯй дод. Сафаралӣ ном бинокуре, ки дар заминкани бо Пӯлод наздик мезист, дар он рӯзҳои боронгарӣ ба касалии варами шушк гирифтор шуда зуд вафот кард. ба дафни Сафаралӣ аз тамоми заминканҳои минтақаи кори онҳо одамон ҷамъ омаданд. ба маросими дафни ӯ Пӯлод ҳам рафта буд. дар байни анбӯҳи одамон чашми вай ба Махсумча низ афтод, ки дар китфаш сумкаи доимии саҳроӣ овезон, дар сари гӯшаш қалам андармон буд. мудири анбор бо ташвишу тараддуд бо намуди фармонфармоёна аз заминкан ба заминкан саросима мегашт. аммо вақти ҷасадро бароварданд ба назди одамоне, ки рафиқи худро барои охирин мегузарониданд, давон омада калонгирона фармон дод: ба қабристон 6 кас меравад. ҳамин 6 нафар бас аст. дигарон ба кор раванд. супориш шудааст. як мӯйсафеди паҳлавонҷуса ба Махсумча наздиктар омада бо ҷиддият гуфт: дамадро гир, Махсумча. ягон рӯз ту мемурӣ, аз паси тобутат 6 нафар мераванд. чеҳраи Махсумча аз ғазаб зиёдтар турш ва пурожанг гашт. вайронкорӣ, фармони хуҷаинро фаромӯш кардед? вазифаи аввалин планро иҷро кардан аст, мегуфт Махсумча. боз кадом хуҷаин будааст? пурсид марди риштдор. кадом мешуд? худи худаш Акрамхонако? пирамард сар то по ба ӯ чашм давонд. ҳой Махсумча, дамадро набарору ба нағзӣ аз назарам даф шав. баъд вай ба рафиқонаш роҳ овард. кани дӯстон, тобутро бардоштем. одамон тобутро бардошта ба тарафи қабристон равона шуданд. ба Махсумча ҳеҷ кас эътибор ҳам надод. дар заминкан Пӯлод ва Махсумча монда буданду халос. Пӯлод, ки ҳама инро бо чашми худ медид, хеле ғамгин шуд. Махсумча бошад, чашмонашро бозӣ доронида, атрофро аз назар мегузаронид ва аз паси одамон чун саг таъқиб мекард. Пӯлод аз ҳамон вақт сар карда дар бораи зиндагии ҳамқишлоқиёни худ зиёдтар фикр мекардагӣ шуд. ба Махсумча нигоҳ карда нафраташ меомад. аз як тараф вай бекор нишаста дилтанг шавад, аз тарафи дигар виҷдонан азоб мекашид, ки дигарон аз сармо шабҳо хобидан наметавонанду вай ба 2 кӯрпа печида мехобад. охир ин магар аз рӯи инсоф аст? дигарон нимсеру нимгурусна мегарданду Халилбобо ва Баҳор ба вай оши палав ва асалу себ мехӯронанд. инро онҳо аз куҷо меёфта бошанд? суханони Анвар ба хотираш меомаданд, ки вай мегуфт: нисбат ба камбудиҳо оштинопазир бош. одамон барои манфиати ватан қувваташонро дареғ надошта кор мекунанд. онҳо сазовори ғамхорӣ ҳастанд ва ғамхор будан ба онҳо вазифаи шарафноки мост. ҳеҷ ҷои гап нест, ки ҳозир замони ҷанг аст. инро ҳама мефаҳмад. ҳар гуна душворию маҳрумиятро хомӯшона паси сар мекунанд. аммо ҷанг магар дуруст аст? не, албатта, ба ҳар як одам бояд ба қадри ҳол шароит муҳайё кунем.
ба қадри ҳол ғамхор бошем. охир дар минтақаҳои дигари корӣ ба одамон нисбатан беҳтар ғамхорӣ мекунанд. шабҳо аз мурии печкаҳои онҳо дуд мебарояд. заминканҳояшон ҳамавақт гарм аст. дар ошхонаҳояшон сифатноктар хӯрок мепазанд. оре, ҷанг меравад. ҷанги шиддатнок, ҷанги хунин. бинобар ин ҳам бояд ба қадри ҳар як одам бирасем. мисол гирем Сафаралиро. агар дар минтақаи кори мо шароит беҳтар мебуд, заминканамон гарм ва хӯрокамон беҳтар мешуд, шояд ки Сафаралӣ зинда мемонд. вай бо чашмони худаш дида буд, ки махсумча нонро ба одамҳо кам бармекашид. онҳо дар ин бора байни худ гап мезаданд, аммо барои махсумча намегуфтанд. Сафаралӣ ба махсумча гуфта буд, ки ҳаромкорӣ накунад. вай аз Анвар шунида буд, ки махсумча нонро зиёдатӣ кунонида мефурӯхтааст. махсумча ҳам аз тор мезанад, ҳам аз пуду оқибат. ин бетаъсир намемондагист. Пулот дар бораи ҳама ин фикр карда ба худ хулоса баровард, ки худи аз пагоҳӣ мувофиқи маслиҳати Анвар кор мекунад. дар дили худ қарор дод, ки Турахонов баргардад, ба вай дар ин бора рӯйрост мегӯяд. талаб мекунад, ки Турахонов одамонро бо хӯроки гарм ва боҳезум таъмин кунад. хунукназарӣ ба эҳтиёҷи бинокорон душманӣ аст. Пулот Турахоновро ҳар қадар бад бинад, ӯро дигарон роҳбари нағз хаёл мекунанд. агар ин гап рост бошад, ба мудири хоҷагӣ фаҳмонад, ки бо ин аҳвол тоқат кардан мумкин нест. аммо гап дар хусуси махсумча бошад, ихлоси Пулот аз вай кайҳо гаштааст ва Анвар ҳам ба вай бо шубҳа менигарист. Пулот ба ҳамаи камбудиҳои минтақаи корашон махсумчаро гунаҳкор мекард. муовинҳои Турахонов бе вай аз худ рафтаанд. ҳеҷ қисса не. Турахонов биёяд, камбудиҳоро ислоҳ мекунад. вале вақте ки суҳбатро бо Турахонов хаёлан тасаввур мекард, дилаш фушурда мешуд. аҷаб нест, ки Турахонов суханони ӯро бо сабру тоқат гӯш кунаду ӯро аз сохтмон ронад. ҳатман меронад. охир вай ба сохтмон худсарона омадааст. Турахонов барои ин кораш ӯро намебахшад. беҳтар аст, ки ба чашми вай наафтад. оре, ба чашми Турахонов нанамояд, ин беҳтар аст. он вақт дар минтақаи кори онҳо аҳвол ҳамчун пештара мемонад. Турахонов аҳволи бади колхозчиёнро, ки худаш кор мефармояд, мумкин аст надонад, аммо худаш дар хонаи соз зиндагӣ мекунад. Пулот лабонашро газид. хонаи Турахонов. ҳатто вай баҳорро ҳам дар шубҳа гузоштааст. не, Турахонов эҳтимол бо Пулот гап задан ҳам нахоҳад. бо вуҷуди ин, Пулот бояд бо Турахонов гуфтугӯ кунад. ҳамаи гапро, ки косаи сабрашро лабрез карда, дилашро ба ҷӯш овардааст, бояд ба вай бигӯяд. ба тантанаи ҳақиқат муваффақ шавад. ба нуқсонҳо оштинопазир бош, Пулот. аз омадани Турахонов хабар ёфта, Пулот бе ҳеҷ таъхир назди ӯ равон шуд. аз заминкан баромада, аз ҳавое, ки бӯи барфи кӯҳҳоро меовард, ҳарисона нафас кашид. дар ҳол сараш чунон чарх зад, ки гӯё чилим кашида бошад. вай бо тамасхур ба ҳоли худаш хандид, ки аз ростӣ нимҷон аст. саҳарӣ ҳавояш соф, замини яхкарда чун алмос сахту ялақосӣ буд. заминковӣ акнун аз рӯзҳои боронӣ дида ҳам душвортар мешуд, фикр кард Пулот. аммо ҳама дар канал, борон онҳоро тарсонида натавониста буд. онҳоро сармо ҳам тарсонида наметавонад. чӣ гуна одамонеанд инҳо? наход, ки ақаллан барои заминканро гарм карда, дам гирифтани онҳо шароит муҳайё карда нашавад. Пулот
дар назди хонаи Турахонов атрофро бошубҳа аз назар гузарониду аспи ба мех бастамондаро дида бо қадамҳои қатъӣ ҳамон тараф рафт. Турахонов дар хонааш дар ҳолате ки қолинҳои пурнақшу нигори ба замин густаронидаро бо қадам андоза мекарда бошад, бо Махсумча аз чӣ хусус суҳбат мекард. Турахонов дар тан кителу шими нави хушдухти хокистаранг дошт, ки ба худаш мезебид. Дар пояш мӯзаи хроми ялақосӣ пӯшида буд. одатан вай ду тугмаи болоии кителашро кушода мемонд, ки куртаи шоҳии сафед ва галстуки сурхрангаш бар аъло намудор шавад. вай ҳамавақт хоҳ ба кор равад, хоҳ ба назди роҳбарони намоёну хоҳ ба театр худро ана ҳамин тавр оростаю пероста мекард. аксар вақт дастонаш дар пушташ дастаи садафандуди тозиёнаашро дошта боз медоронд. Турахонов одами қадпаст буду, аммо Махсумча дар назди вай боз ҳам пақанатар менамуд. вай аз паси сардори худ давида мегашт. чашмонашро дар рӯи Турахонов ҳамчун саги вафодор бозӣ медоронид. гоҳо ангуштонашро аз ҳам мегузаронд, гоҳо мекушод ва гоҳо кафояшро мемолиду мефушурд. ба ин ангуштони ноороми ӯ нигоҳ карда, Пулод аз кароҳат китфонашро дарҳам кашид. Турахонов якбора тоб хурду чашмонаш ба Пулод афтид, ки пеши дарро дошта меистод. дар аввал вай гӯё Пулодро нашинохт. сонӣ ожангҳои пешонааш аз даҳшат бо абрувони аз ҳайрат боло бардоштааш наздик шуданду дару ба рӯи Пулод рост истод. эҳе, ин туӣ? дар ин ҷо аз куҷо пайдо шудӣ? Акрамхонако, ман ба шумо гап доштам, гуфт Пулод бо овозе аз ҳаяҷон андак гирифтааш. ҳамааш равшан. ман бо ту гап зада нишастан эҳтиёҷ надорам, гуфт Турахонов. ман дар бораи худам гап заданӣ нестам, Акрамхонако. Турахонов ин ҷавони оташмизоҷро ба муқобили худ аз нав шӯронидан намехост. худро чун ҳамсояи хуб нишон додан ба назараш фоиданоктар менамуд. вай бо илтифоти сохта сар ҷунбонида пурсид: марҳамат, чӣ гап доштӣ? Пулод бо чашм ба Махсумча ишора намуд, ки ӯ ба даҳон ва чашмони Турахонов нигоҳ карда, ҳар сухан ва ҳар нигоҳашро дошта меписандид. ризомандона сар меҷунбонид. ба доноӣ ва ҷиддияти сардораш қоил будани худро изҳор мекард. Турахонов ба китфи вай даст гузошта ба тарафи дар такон дод. ту ба корат рафтан гир, лозим шавӣ ҷеғ мезанам. Махсумча аз Турахонов чашм наканда аз дар баромад. Пулод бо ҳайронӣ писханд зад. ана ин зоту зурриёт. Турахонов наход нафаҳмад, ки бо чӣ гуна одам кор мекунад. Турахонов ба кади чӯбин, ки ба рӯяш қолини нав густарида буд, Пулодро меҳмоннавозона ба нишастан таклиф карда, худаш низ аз паҳлӯи ӯ ҷой гирифт. кани марҳамат, гӯшам ба ту гап зан. Пулод гоҳ-гоҳ забонаш гирифта як ба як ҳикоя кард, ки колхозчиён дар заминканҳо дар чӣ гуна шароити бад зиндагӣ мекунанд. Турахонов ӯро гӯё бо диққат гӯш кард. ҳамин ки вай суханашро тамом кард, бо мулоиматӣ пурсид: хайр чӣ шудааст? ту хаёл мекунӣ, ки америкаи навк шудӣ? чӣ гуфтед? аз чеҳраи Пулод гӯё оташ парида бошад асабонӣ шуд. ба ин аҳвол роҳ додан мумкин нест. охир ин мудири хоҷагии шумо? чеҳраи Турахонов чунон пурчин гашт, ки гӯё дандонаш ба дар даромада бошад. ҳама мудири хоҷагиро гунаҳкор мекунанд. мудири хоҷагӣ шудан кор набудааст, дупула гап будааст. ёфта биёр, ҷанҷол бардор, таъмин кун. охир ин замони ҷанг бошад, ё ту инро фаромӯш кардӣ? ҷанг, ҳама чиз намерасад, ҳама муҳтоҷ, гуфт Турахонов. не,
нодуруст, дар ҳама ҷо норасоӣ гуфтан нодуруст. Дар минтақаҳои дигар қатъиян муқобил баромада гуфт Пулот. Дигарон ба ман ибрат шудан наметавонанд. Байрақи сайёр дар дасти кӣ? Дар дасти мо ё дар дасти дигарон аст? Пурсид Турахонов. Зеро ки ин ҷо бораи одамон не, фақат дар бораи план фикр мекунанд. Аз сардии ҳаво дар заминканҳо зиндагӣ карда намешавад. Агар шароити зиндагӣ дар ин ҷо ҳам аз они дигарҳо бар ин мебуд, Сафаралӣ намемурд. Турахонов сар ҷунбонида гуфт: ту бача чӣ гуфта истодаӣ? Аҷалаш расида бошад, ӯро бо ҳеҷ чиз дошта наметавонӣ. Ту гунаҳгорро кофта нагард, бача. барои чӣ намондед, ки ӯро то гураш бо ҳурмат гусел кунанд? Бо кадом виҷдон гуфтед, ки одамҳо аз паси мурдан нараванд? Турахонов ин бачаи бебогро бо қаноатмандӣ аз дар тела дода мебароварду, аммо чӣ кор кунад, ки дар назди ӯ худашро сафед карданаш лозим буд. Кӣ намондааст? Пурсид Турахонов. Мудири хоҷагиатон. Вай мегуфт, ки ин кори шумо будааст. Махсумча? Не, аз афти кор ту ӯро нодуруст фаҳмидаӣ. Ман худам ба ӯ телефон кардам, ки ба маросими дафн ҳозир шуда, аз номи ман таъзия кунад. Албатта ҳайф шуд. Лекин чӣ мегӯӣ, ки қисматаш ҳамин будааст. Вақту соаташ ояд, ҳамаамон мемурем. барои ӯ духтур ҳам овардем. Аммо духтур чӣ илоҷ меёфт? Турахонов ба китфи Пулот нармдилона тап-тап зада, гапро ба тарафи дигар гардониданӣ шуд. ҷавонию хомӣ гуфтаанд. ҳоло ту ғуро ҳастӣ, ҷавон ҳастӣ, ҳанӯз бисёр чизро намефаҳмӣ. Масалан, ту дар бораи ҳезум гап задӣ. фарз кардем, ки мо ба ҷамъ овардани ҳезум шурӯъ намудем. барои ин қувваи корӣ дар кор. Албатта, қувваи кориро аз куҷо гирем? Кани ту гӯй чӣ? Ҳама дар канал барои иҷрои план банд. ҳомии ту ҳамин қадар аст, ки ҳатто чӣ будани планро намедонӣ. план хоҷагӣ ҳамаи мо аст. мо фақат фармонбардори ин хоҷаи худамон. фақат ба он итоат мекунем. план ин на ман ба ту гӯям ва на ту ба ман. Турахонов сухани даркорӣ наёфта, ангуштонашро бо ҳам зада садо баровард ва баъди лаҳзае боз илова кард. ватан шахсан аз ман чӣ талаб мекунад? канали минтақаи ман дар вақташ ва ҳатто пеш аз муҳлат кофта шавад. Турахонов бо Пулот суҳбат накарда, гӯё дар маҷлисгоҳе ба одамон пурсаброна дарс мегуфта бошад. хуб, акнун бигӯ, ки ватан чӣ маъно дорад? ватан ин ҳамон одамонеанд, ки канал мекобанд. онҳо аз ман метри мукааб талаб мекунанд. ман ба ҷои онро канда баровардан, дили ҳар касро бардошта, дар бораи истироҳати бо фароғати онҳо фикр карда гардам. он вақт чӣ мешавад? Турахонов пай бурд, ки Пулот ба зебу зиннати хона, ба гилемҳои сурхи замин, кроват, девор, ба мизи хатнависӣ, ба мизи хӯрокхӯрӣ, ки ба рӯяш дастархони ҳанӯз оҳараш нарехта густаронида шудааст, ба курпаю болиштҳои наву мулоим бад-бад нигоҳ мекард. ба маънои суханаш тобишҳои дигар дода гуфт: ҳа, ту маро таъна мезанӣ. ман дар ин ҷо шабу рӯз кор мекунам. агар ту донистан хоҳӣ, ин на фақат истиқоматгоҳи ман, балки зиёдтар аз он ҷойи хоб, идораи сардори минтақаи кор, вакили раён аст. инро фарқ мекунӣ? ба бинокор чӣ дар кор? заминкам ба вай барои чӣ? фақат барои шаб хобидан. ҳаво сард бошад, ба он ҳам тоқат мекунад. халқ барои он ки ғолиб бояд, ба ҳама гуна қурбонӣ ва маҳрумият тоб меоварад. Пулот сохтагӣ ва бардурӯғии ҳамаи ин суханонро фаҳмад ва ҳис кунад ҳам аз камтаҷрибагӣ торҳои қаллобона танидаи фикри ӯро кушода фош карда наметавонист. бо вуҷуди ин, вай ором истода натавонист ва аз ҷой ҷаҳида хест.
шумо гуфтед ки ватан ин одамон. охир гес ҳам барои одамон ку. дар мамлакати мо ҳама чиз барои одам. одам дар мо аз ҳама чиз азиз ва боқадру қимат аст. модоме ки ҳамин тавр аст, ба онҳо ғамхорӣ кардан лозим. дар мамлакатамон ҳама барои якдигар кор мекунанд. чун кӯҳҳо ба якдигар такя кунанд, ин беҳтар не магар? аммо ҷавонча ба ҳар ҳол байрақи сайёр барои иҷрои план барои метри мукаабҳо дода, на ба кушкҳое ки барои коргарон сохта мешаванд. воқеан бинокорон ба кушкҳо ҳанӯз эҳтиёҷ надоранд. кушкҳо? чӣ хел кушкҳо будааст? ба ғазаб омада пурсид Пулот. барои бинокор хонаҳои бошукӯҳро монда истед? ақаллан ҳозир барои гарм кардани заминканҳо ҳезум диҳед? ба одамҳо як чизро диҳӣ, боз чизи дигарро талаб мекунанд. онҳо эркатулфор кунӣ, рӯзатро мебинӣ, гуфт Турахонов. Пулот мағзи ин суханони Турахоновро шикаста, кай будани асли ӯро фаҳмид ва боз сахттар оташин шуда, аламашро фурӯ рехт. шумо тамоман дурӯғ мегӯед. мана барои худатон чӣ гуна хонаи боҳашаматро созонда, банд карда нишастаед. план гуфта, ҳам қаллобиам мекунед. агар ҳама касал шуда хобад, планро бо кӣ иҷро мекунед? чӣ қадар одам бемор хобидааст? инро ҳисоб карда баромадед? худи ман ҳам 1-2 ҳафта бемор шуда хобида, хуб азоб кашидам. касал шуда хобиданашро Пулот беҷо ёдоварӣ кард. Турахонов аз кати тахтагин оҳиста бархост, чинҳои рӯяш боз ҳам барҷаста, афташ тағйир ёфт. вай мефаҳмид, ки бо ин минқорзард эҳтиёт шуда гап задан дар кор. зеро ин ба ҳар ҳол писари Содиқов, падараш аз ҷанг баргашта ба ягон мансаби баланд таъин шавад ва кӣ медонад, ки он вақт дар бораи ӯ бо падараш чиҳо мегӯяд. вай ба хабаркашии ин кӯдак бовар кунад, он вақт эҳтимол аҳволаш бад мешавад. вай ин гапҳоро аз дил гузаронида бошад ҳам, лекин тобу тавонаш намонд, ки худро дорад. тоқаташ тоқ шуд. Пулот ба ӯ дастак дод, ки бо буди овозаш фарёд занад. ана гап дар куҷо будааст? касал шудам мегӯӣ? аз ту ҳаминро интизор шудан мумкин буд. барои чӣ ту ба сохтмон омадӣ? барои чӣ? дар хонаат нағунҷидӣ? ман чӣ хел дар хонаам нишаста метавонистам? барои сохтмон одам дар кор, гуфт Пулот. ба ман бачаҳо дар кор нестанд. касалҳо бошанд, умуман лозим нестанд. ин ҷо хонаи дамгирӣ, алалхусус хонаи дамгирии силҳо не. аз ту бинокор мебарояд? дар сохтмон поятро дароз кунӣ, кас дар болои ту мемонад. касал ки ҳастӣ, дар хонаат шин, ба тамоми сохтмон сироят кунонида нагард. одамҳо дар сохтмон аз дасти шумо касал мешаванд. ин шумо сабабгори касалӣ ҳастед. махсумча нонро ба одамҳо кам бармекашад. ман инро бо чашмам дидам. онро зиёдатӣ кунонида дар бозор мефурӯхтааст. инро одамҳо мегӯянд, лекин шумо ба вай ҷазо намедиҳед. Турахонов ба Пулот дарро нишон дода гуфт: даф шав, аз назарам кучукча, пайи поятро дар сохтмон набинам. ту ҳоло тӯҳмат ҳам мезанӣ? барои ин тӯҳмат дар паси панҷара нишастанат мумкин аст, медонӣ бача? ман гапи рост задам. ба рондан ҳақ надоред. ҳақ надорам? шукр кун, ки боз аз остонаи дар ба ин тараф ҳам мондаам. фоидаю зарарро ба ту фаҳмонда нишастаам, гуфт Турахонов. ҳақ надоштед, ки намонед, боз гуфт Пулот. нобакори курнамак, ман ба ин ғамхорӣ мекунам? ин бошад? некӯ кину аз поят мегазанд гуфтанашон беҷо набудааст. барои чӣ чашмонатро аз они гӯсфанди мурда бар ин мепесонӣ? даф шав аз ин ҷо. агар дар сохтмон сояатро бинам, аз худат гила кун. сохтмон аз они халқ,
сохтмони халқӣ аз они шумо не. Пулот дар назди Турахонов муштояшро гиреҳ карда меистод. Вай ҳоло ҳаққонияти худро аз ҳарвақта дида бештар мефаҳмид ва ба қуввааш бовар мекард. ва пай мебурд, ки ӯро рафиқон ва дӯстонаш дастгирӣ мекунанд. охир дар паси вай Рустам ва ҳамаи бинокорони бригадаи ӯ, ки як вақт барояш такягоҳ буданд, падараш Анвар Халилбобо истоданд ва ӯ медонист, ки ҳеҷ гоҳ макру фиреб ва дурӯғ ҳақиқатро тамоман мағлуб карда наметавонад. Турахонов ҳам аз афташ ҳис кард, ки бо доду фарёд Пулотро тарсонида наметавонад. оҳанги гапашро тағйир дод ва нохушона хандида гуфт: сохтмони халқӣ мегӯӣ? ман медонам, ки ту аз паси кӣ кашола шуда гаштаӣ. чӣ ту дигарашро ёфта натавонистӣ? намебинӣ, ки духтарҳо чӣ қадар бисёранд? ба худат ром кун. ҳозир чунон як вазъият, ки 3 то зангирӣ ҳам мешавад. Турахонов дид, ки чеҳраи Пулот аланга гирифта, аз чашмонаш шарораҳо паридаанд. вай фаҳмид, ки аз ҳад гузарондааст. сустар омад. ҳа, ба ту чӣ шуд? шӯхӣ кардам. ту шӯхиро ҳам намефаҳмӣ. аммо бо ин ҳама Турахонов намехост ақибнишинӣ кунад. вай аз назди Пулот мутакаббирона гузашта ба берун нигоҳ кард ва ҳамон дам ҳамчун рӯҳи нопок, ки бо даъвати сеҳргар пайдо мешавад, дар назди Турахонов махсумча ангуштонашро мепӯшиду мекушод. лаганбардорона дум меҷунбонид, ки чунин маъно дошт: хоҷаам чӣ хизмат ҳаст, чӣ мефармоянд? Турахонов бо ангуштонаш Пулотро нишон дода гуфт: ин бача аз хӯроки маҳрум карда шавад. то аз сохтмон баромада рафтанаш аз пасаш назорат кун. мабодо ки монад. вай касали сил дорад. ту инро мефаҳмӣ, ки ин чӣ касал? дигар ин, ки ту одамҳоро фиреб медодаӣ. нонро ба одамҳо дуруст баркаш, фаҳмидӣ? махсумча дарҳол ризомандона сар ҷунбонида гуфт: хуб шудааст, Акрамхонако, фармонбардорам. Турахонов ба Пулот писханд зад: роҳи сафед, ҳамсоя, дар ин ҷо, ки фармонфармо буданашро акнун фаҳмидӣ? махсумча ба Пулот бо ҳазор ва назари таҳқир нигоҳ карду бо чӣ хаёл қалами сари гӯшашро як ҷунбонида аз паси Пулот бодастони нимҷонаш такон дод. Пулот дандон ба дандон монда аз хонаи Турахонов берун баромад. дили вай лабрези шӯру ҳаяҷон буд. ба ҳар ҳол Турахонов нисбат ба вай ғолиб омад. Турахонов ӯро аз хурду хӯрок маҳрум кард. албатта вай метавонад дар сохтмон бимонад. Турахонов ӯро пеш андохта аз пасаш ронда намебарорад. Халилбобо як бурда нонашро бо ӯ мебинад. аммо Пулот намехост, ки ба гардани ӯ бор шавад. ё мумкин аст дар бораи Турахонов шикоят кунад. аз касе шикоят кардан низ ба фикри вай пастигарӣ аст. оё аз шикоят ягон фоида медида бошад? Турахонов аз афташ ба зин маҳкам нишастааст ва худро бо эътимод нигоҳ медорад. акнун чӣ кор кунад? ба назди Анвар равад? ҳозир Анвар ҳам чӣ кор карда метавонист? аз дасти вай чӣ кор меояд? охир Анвар ҳам ба Турахонов баробар намеояд. Турахонов обрӯ дорад. ба нохост Пулот худро беҳолу мадор ҳис кард. китфҳояш хам шуда монданд. дар бораи ҳеҷ чиз фикр кардан намехост. маълум буд, ки таъсири бемории дирӯза ҳоло ҳам дар вай ҳис карда мешавад. Пулот хастаю монда, хоҳам нохоҳам қадам монда омада, ба заминкан даромаду бору бисоташро ҷамъ карда гирифт. ҳамин ки болишташро бардошт, аз зери он лағжида ба замин мактуби сегӯшае афтид. ин мактуби падараш буд. Пулот мактубро маҳкам дошта ба сари синааш пахш кард. вай мехост, ки мактубро худи ана дар ҳамин ҷо кушода хонад, аммо худдорӣ кард. ҳанӯз ки дар ин ҷо касе нест ва то омадани ягон кас
аз ин ҷо баромада ғайб заданро ният карда буд. Пулот шитобон ба номи Халилбобо мухтасар навишт: ба хонаамон рафтам. Барои ғамхориятон раҳмат. Ин хатчаро ба рӯи болишташ гузошт ва чизҳояшро гирифта аз заминкан берун шуд.